Respro. Tare працмитвака. Раликум. Байоди чашмои хмориш пиёнаша, байоди суханои нармиш ту бевиҷдонаша, ӯ қагапа дусараш дерава наги дига кораш, дар фикраш набес ҷидоӣ бидай дар кораш, дил ба хандаву бозӣ дурӯғ шод наша, савол доди беҳуда интизори ҷавоб наша, баҳор омада бӯи гул авҷ гирифта, биятан эки гули мара баргош мереза якта якта, э пажмурдашидаи ман нагуфтум хор мемонӣ, ту ба ханда хиёлат як аё дар кор мемонӣ, я чанд вақт гузашт маълум кад ҷои аниқ қимора ишқ, я давраи калон ранги столи қимора, ку шамоле биёра бинида бӯи атрта, ҳо ман надоштум дӯстат надонистам қадрта, ман хиёнат кардам баъде ки дидам намеша, ту хандида гуфтӣ фақат ҳоли ҳамаша, пеша э баландпарвози ма ба қанатҳои шикаста, биза замин дар нигоҳ ки аҳволи маи паста, дили хуншору репои аламноке дар фирохтан, ҳамаша ман худам сохтам, худма шохчаи бохтам, гули качпаълуи ма нести дар орзуи ма, ман намехоҳам дига бахшишам бигӯи ма, барои ки ба бахшиши ту шабои бехоби ма барқарор наметавонам када ина ҷавоби ма. Як треки